Икромов Иззатулло Румониддинович, соли таваллудам 1989. Соли 2006 мактаби миёнаро тамом кард ва Донишгоҳи миллии тиббии Тоҷикистон дохил шуда. 2008 перевод ба Донишгоҳи миллии Новосибирск перевод гирифта омада будам. 2013 донишгоҳро тамом кардам. 2014 интернатура по терапия тамом кардам. Баъд аз соли 2014 то ҳамин рӯз дар больницаи шаҳрӣ дар Новосибирск кор мекунам. Вақте ки ман тамом кардам донишгоҳ, интернатураи мо дар ҳамин больница, қоидаи интернатура ҳамин хел, бо ягон больница шумо пайваст мекунад, ҳамон ҷо тамом мекунад. Мо ба хотири он ки ҳамин ҷо интернатураи тамом карда будем, инҷа уже духтуро ки шинос будем, барои ҳамин ҷо мо ҳисоби оне ки мо ҳаракати мо бисёр буд, бисёртар қатъи духтуро дежурство мекардем. О барои духтуро маъқул шудам, баъд бо рекомендация ҳамон духтуро мо ҳаминҷа гирифтан, таҷриба зиёдтар шудан гирифт, мо уже инҷа ҳурмат кардан мегиранд. Баъд дар аз соли 2018 бо моя ба хондани соҳаи кардиология роҳӣ кардан, соҳаи кардиология тамом кардем. Ҳозир ҳам кардиолог, ҳам терапевт кор мекунем. Вақте ки мо ба Россия омада будем, хеле кам будем. Ҳамин соли 2008 дар ёдам ҳаст ки мо 4-5 нафар духтур не, донишгоҳда мехондем, тоҷик будем. Сол аз сол духтурҳо зиёд шудан гирифтанд. Ҳоло қариб 50-60 духтур дар Новосибирск кор мекунанд. Студентҳо бошанд хеле бисёранд, 200-300 студенти тоҷик ҳозир мехонанд дар донишгоҳи тиббӣ ва дигар дар донишгоҳ. Тоҷикҳо хеле сол аз сол бисёр шуда рафтанд. Вақте ки ба мо муроҷиат мекунанд, мебинанд ки як одаме ки аз ягон шаҳри дигар ё аз дигар давлати дигар омада духтур шуда кор карда, хеле бисёриҳошон бо як назари нағз нигоҳ мекунанд, мегӯянд шумо молодец, шумо ҳам ҳаракат кардед, шумо лоиқманд, ҳаракататон бисёр. О як тараф хурсанд мешаванд. Бо ҳастанд баъзе одамое ҳастанд ки нисбати халқи мо ҳамин хел фикри ваям доранд, чимон фикри бадам доранд. Не ки шароит вазмин буд дар вақти коронавирус, хеле ҳам нагрузкаи вазмин буд. Мо ҳам шабона рӯзона кор мекардем. Бо дар ҳамин вақт мо бо зангҳои бародарову дӯстову хешу ақрабо ҷавоб медодем, барои ин ки ин як больница худаш успеть намекард барои лечение кардан ё барои ҳама ба консултатсия додан, мо успеть намекардем. Ҳисоб мо ҳам қатъи телефонӣ бисёрро ба консултатсия медодем, бо ҳам больницаҳо мехондем. Больницаҳо нагрузка бисёр буд, касалҳо ҳам хеле бисёр буданд. Дар ҷое ки мо 100-200 касал мехондем, ҳамон вақти коронавирус буд то 300-400 касал меомаданд. Вақти карантин шароит вазмин буд. Мо 2-3 сутка ҳам подряд кор мекардем. Аз ҳисоби оне ки духтурҳо бисёрашон касал мешуданд, духтур нест, касалҳо бисёр. Ҳамон ҳисоб мо худо ба шукр ҳамаш гузашт рафт, не ки ҳамин вақт буд ки пагоҳ ба боварӣ набуд. Фикр мекардем чӣ кор мешавад, дунё охир шуд. Фикрҳои ҳар хел ба калӣ ҳама меомад. Алҳамдулиллоҳ ҳамаш гузашт рафт. Чӣ мегӯям, ин баъд аз сахтӣ сабукӣ ҳамаш гузашт рафт ҳозир. Табибонро медонанд ки дар шӯъбаҳо ҳамон главврач шуда кор кардаги мекунанд, карда истодаанд. Дар тамоми ман чандин духтурхонаҳоро меҳмон нашуда бошам, дар он ҷо ҳатман як табиби тоҷике пайдо зад ки пайдо шуд ки боиси як навозиш буд, боиси як аҳсан буд ки дар ҳақиқат кор мекунанд, корҳои паст не, хеле отзифҳои хуб доранд, отзифҳои хуб доранд, табибони хуб хеле, хусусан дар ин раванд мо бисёр одамҳои намунавӣ дорем. Намунавӣ дорем, ки аз онҳо бисёр як холҳои, мисол, миллӣ кор карда истодаам барои миллати худ, барои беҳбуди чашми бад дур шудан бисёр як корҳои хуб карда истодаанд. Кори худро аз таҳди дил мекунанд ва бисёр мизоҷони бисёре ҳам доранд. Шумо метавонед, ки ҳатто як клиника ҳаст, ман чандин сол пеш дида будам. Клиника номаш, клиникаи шахсӣ аст, бисёр обрӯи баланд дорад, «Чудо доктор», «Чудо доктор» аст. Дар он ҷо бисёр тоҷикҳо кор мекунанд, ки мизоҷони зиёде доранд, мизоҷони зиёде доранд ва як бисёр комментҳои хуб менависанд мардум дар бораи онҳо.